сабти карантини бо Фарух Сангинов. Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston va man az Tojikiston naqsh bozi karda istodam. образи тренер ва истилоҳи калимаи танӯр. Xirz. Катрина Кайф. Kim? Фарух, ба коронавирус ягон номи ҳаҷвӣ мегузоред? Idioto de чуки ва хохе, танӯр ҳамаш. Туннел меша, туннел. Дар Париж ишқ зиёд аст. Дар Тоҷикистон чӣ зиёд аст? Данаки гап ки ҳа. Неки дар амал не. Ҳардуш. Кадомаш бисёртар пул медиҳад? Фарух, кадомаш бисёртар пул метиҳанд? Шуд. Медортон намехе, маъқул нашавад овозам. Ман бурафтам, нашуд. Нигоҳи нав Тоҷикистон ва Русияро ба ҳам пайваст. Сабти пурраи барномаро санаи 5 июн рӯзи ҷумъа соати 20 бо вақти Тоҷикистон аз шабакаи ютуби Нигоҳи нав тамошо кунед. Навгонӣ, ҳаҷв, сиру асрор, саволҳои ҷолибу ҷавобҳои ҳаҷвӣ дар Нигоҳи нав.